Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз. 13 майи соли 2024 мебошад. Як эълон мекунам ба дӯстдорони лимону, мандарину, апелсину, помелову ҳамин чизҳои цитрусӣ. Ҳамин сатиле, ки мебинед, ва ҳамин ниҳоли пайванде мебинед, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт ва худи лимон баромада истодааст, ҳашт, ҳашт мева, не, ҳашт мева не, чор мева, дутаги задагӣ багумонам, чор ё панҷ мева дар ҳамин танаи як бута пайванд кардам ва пайвандҳои ман гирифт. Мана лимонҳо, бинед, ҳамаш бар кардан. Лимон, мандарин аст, лимон аст, помела ҳаст, бо кимчои дига ҳаст, апелсин, мандарин, рука Будды, ба гумонам, бо грейпфрут, помела бошад. Хулоси гап, ки кадоме хоҳад, агар ана ҳаминро аз ман харидорӣ кунад, боз дар қабаташ дута қаламчаи аватар ҳам шинондагӣ бар карда истодааст. Мана, марҳамат, якта 500 сомона диҳад, панҷ намуд дарахтро дар як дарахт гирифта мебарад. Ин номаш дарахт боғ, дерево сад, дарахт боғ. Албатта, хай, ин сатилашро иваз мекунад, сатил шикастагӣ аст, лабаш шикастагӣ аст, дохилаш не. Ё ки бурда дар гармхона шинонад, агар ин беҳтарин дарахт мешавад. Якта 500 сомона, панҷта 100 сомонаам бошад, мешавад, пули майдаам бошад, мешавад. Ана, ҳамдиёрон азиз, хоҳишманд кадоме бошад, марҳамат. Ҳамаш гирифтааст ва ҳамаш нашунамои беҳтарин карда истодааст. Агар шумо инро дар парник, дар замин шинонед, агар ин дар як сол, ба гумонам, 1 метр шуда мегузарад, соли дига мебандад аниқ. Ана, ҳамдиёрон азиз, ин буд як эълон оиди фурӯши ҳамин ниҳоли боғ, боғ чӣ мешуд, дерево сад, дарахт боғ, боғ дарахт, дар як дарахт панҷ, шаш намуд цитрусӣ. Дар паноҳи Худо бошед.